салом, хиромон бақозода ҳастам ва ахбори рӯзи сешанбе 6 майро тақдим мекунам. Як муассисаи хайрияи байналмилалӣ Тоҷикистонро аз назари некӯаҳволии занон дар мақоми 134 қарор додааст, ки яке аз зинаҳои поён ба шумор рафта сатҳи пасти шароити зиндагии модарони тоҷикро нишон медиҳад. бунёди ҳифзи кӯдакон шохиси вазъи модарон дар байни 178 кишварро нашр кард, ки дар он некӯаҳволӣ ва сиҳатии занон, маргу мири модару кӯдак ва мақому даромади занҳо арзёбӣ шудааст. ба гуфтаи бунёди ҳифзи кӯдакон, ҳарчанд Тоҷикистон солҳои охир аз назари беҳбуди вазъи занон ва коҳиши маргу мири модару кӯдак пешрафт кардааст, аммо солона дар кишвар аз миёни 100 000 модар 65 нафари онҳо ҳангоми таваллуд ҷони худро аз даст медиҳанд. падари Шаҳбол Мирзоев, як марзбони тоҷик, ки қурбони хушунат дар артиш шудааст, мегӯяд гардани писарашро бо муваффақият ҷарроҳӣ карданд. Нӯмон Мирзоев, падари Шаҳбол, рӯзи Душанбе ба радиои Озодӣ гуфт, ки ҷарроҳии писараш дирӯз дар як шифохонаи низомии вилояти Москав 5 соат идома кард ва натиҷаи хубе ба бор овард. Шаҳбол Мирзоев моҳи мард дар як қисми низомии ноҳияи рӯдакӣ бар асари бадрафтории ҳамхизматаш сахт маъюб шуд ва дасту пояш аз ҳаракат монд. ин қазияи пурсару садо дигар бора масъалаи бадрафторӣ дар сафи нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистонро ба матбуот кашид. дар шаҳри Душанбе бо ширкати собиқадорони Ҷанги Бузурги Ватаниро як нишасте ба муносибати 71-умин солгарди муҳорибаи Сталинград баргузор шуд. баргузоркунандагони ҳамоиш осорхонаи миллии Тоҷикистон ва сафорати Русия дар Душанбе гуфтанд, ки ин маросим барои гиромидошти хотираи онҳоест, ки дар набардҳои хунини он замон ширкат карданд. мо медонем, ки тақрибан 300 000 нафар тоҷикистонӣ ба ҷабҳа рафта ва дар ҷанги бузурги ватанӣ ширкат карданд. 90 000 нафари онҳо барнагаштанд ва дар майдонҳои набард барои ватани худ ҷон бохтанд. дар остонаи ҷашни ғалаба, ки рӯзи 9 май таҷлил мешавад, дар Тоҷикистон яки дар чорабиниҳо баргузор мешаванд. додгоҳе дар Душанбе 2 сокини шаҳрро барои парвариши чорво ҷарима бастааст. дар қарори додгоҳи Исмоили Сомонӣ гуфта мешавад, ки сокини кӯчаи Телмани пойтахт Аҳмадгиёев барои нигаҳ доштани 2 сарчорвои калони шохдор ва як хар дар манзили зисташ гунаҳгор дониста шуда, бояд ки 400 сомонӣ ҷарима супорад. Зулайхо Шарипова, сокини кӯчаи Саҳбо, низ барои парвариши гову хар дар қаламрави Душанбе ба андозаи 400 сомонӣ ҷарима шудааст. бар асоси кодекси маъмурии Тоҷикистон ва як қарори шаҳри Душанбе, парвариши чорво дар пойтахт мамнӯъ аст. ахбори аз ин ҳам бештарро аз вебсайти радиои Озодӣ, саҳифаҳои мо дар Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи махсуси радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ пайдо кунед.